ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. боз як хонаи дигар дар маркази шаҳр. Бисёр як макони хуб аст. Мана ҳамин бино дар 13-ум ошёна. Шурӯъ мекунем ба дохили бино. Марҳамат дӯстони азиз, хонаи имрӯзаи мо. Маълумоти пурра дар поён. Лутфан хонед. Инак навор ба охир расид. Ташаккур ки бо мо ҳастед. Ташаккур ки SK-Estate-ро интихоб мекунед. Саволотон бошад, рақамҳо дар тавсиф ҳаст. дӯстони гиромӣ, хотиррасон менамоем ки аз мо танҳо реклама. ҳангоми додугирифт карданатон дар ҳуҷҷатнигорӣ бо диққат бошед. хона харидани ҳастед ва ё хона фурӯхтани ҳастед, пас ба мо занг занед. мо дар хизмати шумо. SK-Estate, боз як хонаи дигар.